Ҳола бой бача биё. Ҳамиҷа даи? Биё бача. Ассалому алайкум. Сози бой холдор бой тинҷи? Худо ба шукр. Худат нағзи, саломатиё хубай. Ҳама саломат тинҷи, хонаводар, аҳлу котак ҳама сазай охе? Соз бобиҷон, ма да ҳаму хара даркор шидае бой холдор бой. Хар даркора я? Майлиш бачамуна хара туқум ку бубар каробарата буд ку ба саққу саломат хара гирифта биё. Ма як камтар ахири серия кино мондагӣ ҳамуро тамошо мекунам. Баъд бигӣ хара бигӣ биё. Майли, майли. Аққан шо. Оинавори рӯ дорум, рақсои хушрӯ дорум. Рӯи фаришта дидум, рости гапи форидум. Хушҳолум, хушфелум, роз шабу гӯши хелум. Хушқаду қомат будай, соқу саломат будай. Даста бите ба дастам, то қиёмат ёру дастум. Дастма метум ба дастат, ба дасти пулпарастат. Зиндагӣ манзур шава, хона пури пул шава. Зайле кунем зиндагӣ, ба ҳама маъқул шава. Е? Е айналайын қурғын кегір. Хар худи шамиҷа будай ку? Ё бисмилла. Ака, братан, Соз чиз Саломат, раҳмат. Ҳамин чо кадӣ? Ҳеҷ ҳам сомади садо чо кади то? Ҳеҷ, манам духтара ба занӣ гирифтум. Ана меҳмона. Мегум ки кафои дасти ман сара хӯрди. Шаҳтоза биё, братан. Чӣ шаҳтоз бо? Духтар дар қишлоқи мо меҳмон буд, 14 рӯза мере вони кестам. Шаҳтоз наметуму, инакам як чизи зури ба баракатит метум. Биё. Ина, ана, дидӣ ира? Ана ина бигӣ. Ту девона чи меи парики ҳангама чӣ мекунӣ? Э, девонаи парик нест, ин риши бобои мергана. Ин риши ба баракати ҳамин ира ки андохти, сразу зан мегирӣ. Тан бачи безани ку. Чӣ зан мегирӣ? Инам хе зан мегирӣ. Гӯш кун, мугам боҷо. Лабай. Ҳамин зан ки гирифтӣ ку, бо ин риша обратно оварда худум да бите. Чӣ ба? Охи ҳоли хеле чӯҷачако дар қишлоқи химон меҳмон бисёр мешавад. Донжонаҷон, ту сағира шустаяк той меҳмон мере, братан. Риша бақаф, ман меҳмона мегирим, мерам. Меша, меша. Э? Чӣ хеле шида?